салом алайкум дӯстони азизу меҳрубон. Мо имрӯз хостем дар бораи силсила филми Ишқ ва нафрат қисми 27 бо забони тоҷикӣ ба шумо маълумоти пурра бидиҳем. иш тавре ки дар қисми 26 ба мо маълум шуд, Мирон бибии худро ёфт ва ӯро ба қасри Азиза Асланбой овард. ҳамаи онҳоро ҷамъ карда дар назди онҳо гуфт, ки ин бибии ман аст. ба дӯстдорони филми Ишқ ва нафрат расониданӣ ҳастам, ки охирон қисми Ишқ ва нафрат қисми 27 ҳамин ҳафта мебарояд ва 2 ҳафта ё ин ки 3 ҳафта онҳо истироҳат доранд. Насиб бошад баъд аз соли нав онҳо давоми филмро ба навор мегиранд. Мирон бошад дигар ба бибии худ боварӣ надорад. хуб дӯстони азиз, охирон қисми филми Ишқ ва нафратро рӯзи шанбе бо забони русӣ ва рӯзи чоршанбе бо забони тоҷикӣ интизор бошед. барои пешрафти кори мо зангулача, лайк ва обуна шуданро фаромӯш насозед.